баҳор, ман ҳамеша дар бораи суханҳои гуфтаат фикр мекардам. дар бораи он ки танҳо мондӣ ва чӣ коре мекунӣ ва ба куҷо меравӣ, дар ин бора гуфта будӣ ва фаромӯш кун. не, ин дафъа фаромӯш намекунам баҳор. ин дафъа фаромӯш намекунам. илтимос, танҳо маро гӯш кун. ман ҳанӯз дар айёми кӯдакиам фаҳмидам ки танҳо будану беоила мондан чӣ аст. ҳамеша як тарафат холӣ буд. ман фикр мекардам ки ин холигиро касе бо чизе пур карда наметавонад. бовар кун, рост мегӯям. ман ба хатоги хеле калон рух додам. танҳо барои қасос гирифтан ба афсун наздик шудан хостам. вале ман инро давом дода натавонистам баҳор, чунки туро вохӯрдам. ман ба ту ошиқ шудам баҳор. вақте ки ман ботини холиамро бо интиқом пур кардан хостам, ман бо ишқи ту шинос шудам. ту баром саҳифаи наверо боз кардӣ. назар кардам ва худамро дигаргуна дарёфтам. он гоҳ аз ҷо хестаму ҳаёти навро омӯхтам. ҳамаи инро ту ба ман додӣ баҳор. ман дасти туро раҳо карда намехостам ва ту ҳам дасти маро дор. ман туро ҳеҷ гоҳ танҳо намегузорам. ҳеҷ гоҳ.